салому алейкум бинандагони азиз. таърих гувоҳ аст имрӯз 31 январи соли 2026 2 километр болотар тарафи ағби анзоб рафтам. инҷа хонаи истироҳати кормандони комитети марказӣ. соли 91 мехостам инҷа баъзе табобатҳо истироҳатӣ кунанд. ман доктор тоҳирӣ дар назди ҳозиранга коҳи ваҳдат қасри ваҳдат эком туд, яъне эком экономика компартия Таҷикистона. ҳамҷа мо як ширкат ташкил кардем, бояд ҳамин ҷоҳо истироҳатгоҳ месохтем, одамо омода табобат мегирифтанд. афсӯс ки соли 91-92 ҷанг сар шуд. инҷа қариб ки ҳама чизашо ғорат кардан, бурдан. баъзеш ба насиб накард, мурда рафтан, баъзеш мумкин куҷо бошад. мана ҳамин диёри хушманзарӣ ва зоб. мана бинед ҳозир роҳҳо басташудагӣ, фақат якта мошин аз тарафи зиде омад. мана тамоми ронандаҳо мошиношон мондагӣ сари роҳ истироҳат карда истоданд, дам гирифта истоданд ки кай роҳ кушода шуда раванд. ин барои таърих ки бинед таърих тағйир ёфта меистад. ҳаво тағйир меёбад, одамҳо тағйир меёбанд, дунё тағйир меёбад, роҳбарои давлат тағйир меёбанд. ҳама чи дар тағйирпазирӣ ҳаст. мана ин бори дигар мегӯм, дари варзоб 2 километр болотар аз деҳаи ҳушёре. мана мо ҳозир дар айни ҳол ҳаминҷо қарор дорем ва соат 2:20 шуд, яъне 2:20 рӯз. агар то соати 3 роҳҳо кушода шавад, мо баромада ба самти айни хуҷанд меравем. агар кушода нашавад, боз баргашта ба шаҳри душанбе медем. саломату сарбаланд бошед. ҳаматон 100 сол умр бинед, ободкорӣ пеша кунед, ҳаракат кунед, тамоми гӯшаи канори Тоҷикистонро обод кунем, дарахтҳои зиёд шилонем, хонаҳои истироҳатӣ зиёдтар шавад, одаму одамгарӣ аз байн наравад, ҳурмату эҳтиром байни мардум зиёдтар шавад. зинда бод дӯстӣ байни халқҳои тамоми дунё.